Салом дӯстон, хулоса як рӯзи пур аз футбол пушти сар шуд. Дирӯз мо якҷоя бозии ҷои сеюмро тамошо кардем байни Германия ва Франсия. Дар он бозӣ Франсия бо ҳисоби 2-0 ғалаба кард бе ягон савол. Аммо албатта бузургтарин бозии шаб финали Лигаи Миллатҳо буд. Португалия бар зидди Испания. Ин чӣ бозӣ буда? Ин финал буд ки ҳама чизро дошт. Эҳсосот, драма, голҳо, Роналду, Ямал ҳама он ҷо буданд. Имрӯз мо фақат ҳамин бозиро муҳокима мекунем. Мегӯям ки чӣ шуд, фикру шахсии худро мегӯям. Хулоса финалро аз аввал то охир баррасӣ мекунем. Агар ту дишаб бо ман дар пахши мустақими телеграмӣ будӣ, ташаккури калон. Шумо якҷоя тамошо кардед, баҳс кардем, шӯхӣ кардем, муҳокима кардем, хеле ҳаловат бурдем ростӣ. Вале агар ту ҳанӯз ба канали ман дар телеграм обуна нашуда бошӣ, ҳоло вақти он расидааст дӯстам. Ба наздикӣ ҷоми ҷаҳонии клубӣ оғоз мешавад ва мо боз якҷоя ҳамаи бозиҳоро тамошо мекунем бо сифати хуб, муҳокимаи зинда ва эҳсосоти воқеӣ дар пахши мустақим. Пас вақтро аз даст наде. Ссилкаи телеграм канал дар комментария ва описанияи ин видео гузошта шудааст. Акшо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо ба азур шинед ки давомаш мошни мегузарад. Дӯстон, бозиҳои мунтахабҳо давом дорад ва шумо метавонед ин рақобатҳоро бо 1х ҷолибтар гардонед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. Ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. Дар варзишгоҳи Мюнхен мо шоҳиди як финали аҷибе шудем ки ду дастаи бузурги футболи ҷаҳон Испания ва Португалия рӯбарӯ шуданд. Бозӣ бо ҳисоби 2-2 ба анҷом расид, аммо дар зарбаҳои пеналти дастаи Португалия ба ғалаба расид 5-3. Барои Португалиё ин дуввумин трофеи тарихии онҳо дар Лигаи Миллатҳо аст, аммо барои Испания аввалин боғ пас аз қариб 1.5 сол. Бозӣ бо суръати баланди финалӣ оғоз ёфт. Ҳардуи даста фаъолона ба ҳамла мегузаштанд ва кӯшиш мекарданд ки пешсаф шаванд. Испания тавассути Мартин Субмеди ҳисобро кушод ва баъд бо голи Микел Оярсабл дубора пеш рафт. Аммо ҳардуи маротиба Португалия ҷавоби худро дод. Аввал Нуно Мендеш гол зад бо ҳуҷуми зебо аз фланки рамзи нақши ӯ дар даста буд ва пас аз он ки голи Криштиану Роналду ки дар 40-солагӣ бори дигар нишон дод ки метавонад бозиро тағйир диҳад. Ин 33-юмин трофеи ӯ дар карьера шуд. Ҳангоме ки бозӣ ба пеналти гузашт, шиддат ба ҳадди баланд шуд ки эҳсос мекардӣ вақт истодааст. Ҳардуи даста бо итминон мезаданд то он даме ки навбати Алваро Марата расид. Маҳз ӯ ягона буд ки пеналтиашро истифода накард. Ӯ ба тарафи чапи поён зад, аммо Диего Кошта зарбаро пешгӯӣ карда тӯбро баргардонд. Ин хато Испанияро аз трофей маҳрум кард. Натиҷа 5-3 Португалия пирӯз шуд. Гарчанде ки Криштиану Роналду бо сабаби ҷароҳат натавонист то охир бозӣ кунад, аммо симои ӯ маркази эҳсосоти финал буд. Баъд аз зарбаи ҳалкунандаи пеналти ӯ дар нишастгоҳ ашк рехт. Барои ӯ ин аввалин трофеи расмӣ аз соли 2021 инҷониб буд. Акнун ӯ бо дастаи миллӣ 3 трофей дорад: Евро 2016, Лигаи Миллатҳо 2019 ва Лигаи Миллатҳо 2025. Ҳамаи онҳо бо номи Роналду алоқаманданд. Аммо агар дар бораи оянда гап занем, номи Нуно Мендеш аллакай бояд дар рӯйхати беҳтарин бозингарони ҷаҳон бошад. Ӯ на танҳо беҳтарин ҳимоятгари чап, балки беҳтарин бозингари финал ва марҳилаи ниҳоии турнир эълон шуд. Гол дар финал, пас дар нимфинал 6 ассист, 948 дақиқа бозӣ, беш аз ҳар як бозингари дигари даста. Ҳам дар дифоъ девор аст, ҳам дар ҳамла нерӯ. УЕФА гуфт ӯ дар тамоми турнир беҳтарин буд ва ростам ҳаст. Имрӯз ӯ дар мавқеаш рақиб надорад. Фосила байни ӯ ва дигар ҳимоятгарони чап хеле бузург аст. Барои дастаи Фурия Роха ин боғ бисёр сангин буд. Дастаи Луис де Лауфенте аз моҳи марти соли 2024 мағлуб нашуда буд ва дар бозии расмӣ аз моҳи марти соли 2023. Дар ин фосила онҳо қаҳрамони Аврупо шуданд, аммо дар финал онҳоро иҷрои заиф, хатоҳои инфиродӣ ва интихобҳои нодурусти пеналтист азият доданд. Марата ки дар соли 2021 низ пеналти ҳалкунандаро аз даст дод буд, боз ҳам такрор кард ва ин хато боз як бори дигар сабаби шикасти Испания шуд. Дӯстон, росташро гӯям, хомӯш монда натавонистам. Пас аз трофее ки Роналду бо мунтахаби Португалия гирифт, ҳамаи шумо дидед ки чӣ қадар ӯ хурсанд буд. Ин одам 2.5 сол мешавад ки дар Ал-Наср бе ягон трофей монд. Гол бисёр зад, вале медал нест. Бисёр одамон ба ӯ механдиданд, аммо бубинед ӯ омад ва бо тими миллии худ трофеи муҳимро бурд. Ин финали Лигаи Миллатҳо буд ва ин ҷиддӣ аст, мисли ягон мусобиқаи сода нест. Инҷо беҳтарин мунтахабҳои ҷаҳон бозӣ мекунанд: Германия, Испания,
Франсия. Бо Германия гол зад, бо Испания низ гол зад ки тими худро аз бохт наҷот дод. 2-2 шуд. Баъзеҳо мегӯянд ӯ дигар наметавонад, пир шудааст. Бале, ӯ дар бозии фишордор иштирок намекунад. Фақат як бор тӯбро аз дасти ҳариф гирифт. Вале ӯ 40 сол аст. Ай хоб бедор ша, ӯ 40 сола аст. Магар ин кам аст? ӯ наметавонад мисли пешин бисёр бидавад ё ҳамеша дар бозӣ бошад. Вале голҳояш хеле муҳим буданд. Агар ин ду гол намебуд, Португалия шояд аз аввал мебохт. Ҳамин тавр барои Роналду хеле хурсандам, аммо рости дилам бисёр барои Марата месӯзад. Чаро маҳз ӯро барои пеналтии ҳалкунанда фиристоданд? Ҳама медонанд ки ӯ гоҳ-гоҳ асабонӣ мешавад. Мухлисони худии Испания ӯро бисёр танқид мекунанд. Ва шумо бачаи чунин нозукро дар як лаҳзаи вазнин монда фиристодед ба зарбаи ҳалкунанда? бояд медонистанд ки ӯ сахт асабӣ мешавад. Албатта, ӯ наметавонист хуб бизанад, мисли дигар бозингарон нест. Барои ҳамин ба Марата афсӯс хӯрдан лозим. Роналду кори калон кард, Португалия кори олӣ кард. Марата бошад нохушбахт шуд. Ин як беадолатии равшан буд. Аксҳои Роналду бо трофей ин як аломати бузургӣ аст. Ӯ ба Арабистони Саудӣ рафта буд. Ҳама гуфтанд ки тамом, дигар наметавонад. Аммо баргашт ба тими миллӣ ва дар 40 солагӣ дубора қаҳрамон шуд. Фаҳмидед, дар 40 солагӣ бозам пирӯз мешавад. Дар бораи бозӣ чизе намегӯям. Дар ин ҷо сухан аз футбол нест. Ин ҷо сухан дар бораи инсон меравад, дар бораи одаме ки ҳанӯзам қувват дорад. Испания бале, бозии онҳо беҳтар буд, шансҳои бештар доштанд, аммо Португалия низ хуб бозӣ кард. Ҳеҷ гоҳ дар мудофиа сахт намон. Онҳо низ ҳамла мекарданд, лаҳзаҳо доштанд. Акнун дар бораи Ламин Ямал. Гӯем росташро, бозии ӯ хуб набуд. ин гуна ҳолатҳо ба ҳамаи футболбозон рух медиҳанд, вале ӯ гунаҳгор нест. Нуну Мендеш як ҳимоятгари сахт аст. Ӯ Ламинро тамоман бозӣ кардан намонд. Ҳеҷ имконият надод. На танҳо Ламин, дар Лигаи Чемпионам Салаҳро ҳам Сакаро ҳам нест кард. Ҳеҷ як вингер наметавонад аз ӯ гузашта равад. Ман нафаҳмидам чаро Нико Уилямсро иваз карданд. Дар фланги ӯ Мендеш набуд, аммо Ламин дар фланге буд ки Нуну ӯро тамоман зери фишор гузошт. Баъди гол дигар ҳеҷ коре карда натавонист. Ҳар вақте ки мехост аз ҳимоятгар гузарад, тӯбро гум мекард. Бачаи ҷавон аз 17 сол дорад. Ҳамаи чиз дар пеш аст. Чӣ гунае ки худи Роналду гуфт, ӯро ором бигзоред, ҳақ дорад. Ямалро дар оянда карьераи беҳтари интизораш шояд 10 бор Лигаи Миллатҳоро гирад. Аммо ҳоло навбати Роналду аст, ҳоло навбати қаҳрамони кӯҳансол. Хулоса, ташаккур ба Португалия, ташаккур ба Роналду. Марата бошад дилам месӯзад ва барои чунин бозиҳо як миннатдории азим ба футбол. Бо ин ғалаба Португалия мавқеи худро ҳамчун яке аз дастаҳои пурқуввати Аврупо дар асри 21 собит кард. 3 трофеи Евро ва 2 бор Лигаи Миллатҳо дар давоми 9 сол ва ҳамаи онҳо бо иштироки Криштиану Роналду. Аммо муҳимтар аз ин дастае ҳаст ки бо ситораҳои ҷавон мисли Мендеш ва Невеш пеш меравад. Ин на танҳо дастаи муваффақ, балки дастае аст ки фарҳанги нави футболро месозад. Ин ғалаба аввалин бор аст ки Португалия аз соли 2010 Испанияро мағлуб мекунад ва ин ҳам дар финал дар Мюнхен ва дар пеналтиҳо, ҳам рамзӣ ва ҳам таърихӣ. Хулоса, ин финал дар бораи бисёр чизҳо буд. Дар бораи насли кӯҳна ва ситораҳои нав, дар бораи эҳсосот ва ҳисоб, дар бораи Роналду ва Мендеш, дар бораи як хатое ки метавонад ҳамаи чизро иваз кунад ва дар бораи Португалия ки акнун аз кишвари орзуу умед ба кишвари ғалабаҳо табдил ёфтааст. ба ҳамин тамом боридам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал овна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров хайбордарон дар паноҳи Аллоҳ.